ба Грузия ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан мехоҳед? Хадамоти муҳоҷирати Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳишмандонро ба кор дар Гурҷистон даъват менамояд. Муҳоҷирони тоҷик дар ин кишвар дар самти бурдарасонӣ яъне доставка кор хоҳанд кард. Муҳлати шартномаи меҳнатӣ 1 сол аст. Ба Грузия муҳоҷирони меҳнатии синну солашон аз 18 то 45 сола ба кор фиристода мешаванд. доштани шаҳодатномаи ронандагӣ категорияҳои А ва Б ҳатмист. харидории чиптаи ҳавопаймо, хӯрок ва ҷои зист аз ҳисоби худи муҳоҷир пешбинӣ шудааст. муҳоҷир бояд доғи судӣ надошта бошад. музди меҳнат зиёда аз $6 амрикоӣ дар 1 соат мебошад. хоҳишмандон метавонанд барои ба қайдгирӣ ба муассисаи давлатӣ, марказҳои машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ ки дар суроғаи шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, кӯчаи Садриддинайни 121 воқеъ гашт, муроҷиат намоянд. телефонҳо барои маълумот 225 0575 225 0221, WhatsApp 93 813 13 72. рӯзҳои корӣ аз душанбе то ҷумъа.